дар соли 2026 нархи патент чӣ қадар мешавад. мо дар як видео якбора наметонем ки меган бепул мешавад дар Тоҷикистон. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат гӯш кунед, ҳатман лайк монед. нафарҳое ки мехоҳед донистан аз Россия депортатсия дорен ё ки надорен, номери WhatsApp мебарад бинависонед, проверкаи запрет мекунанд. Думаи давлатии Федератсияи Русия лоиҳаи наверо пешниҳод кард. Барои ба имзо расидан бояд баррасӣ карда шавад дар бораи аз байн рафтани патент ё ин ки ба як патент дар чанд шаҳр кору фаъолият карданро. яъне ки чихеле мо чанд қапеш видео карда будем ва гуфта будем ки ба як патент бояд дар чанд шаҳри Федератсияи Русия кор кардан иҷоза дода шавад ва ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки дар инҷа омадагии аз байн рафтани патент мутаассифона ин чиз 99% имконият ҳаст ки қабул намешавад ва патент аз байн намеравад, чунки спискаи нархномаҳои навш аллакай биромадагие ки дар соли 2026 нархи патент чӣ қадар мешавад. ва хоб дар ин масъалае ки бо як патент дар чанд шаҳри Русия кор кардана иҷозат ян, президенти Федератсияи Русия Владимир Путин низ ин чиза таҳти назорат, таҳти амал қарор мегирем гуфта буд, яъне ки бояд баррасӣ карда шавад гуфта буданд. ва дар ояндаҳои наздик ин чиз барои муҳоҷирон роҳандозӣ карда мешавад ки бо як патент дар чанд шаҳри Федератсияи Русия кору фаъолият кардана иҷозат ян. яъне барои муҳоҷирон бигем як плюс мебошад, як осонӣ мебошад. ва интизор меравем ки ин пешниҳоди Думаи давлатӣ ба имзо мерасад, қабул мешавад ё ин ки не. худо хоҳад баъдан видео мекунем, боз барои шумо мефаҳмонем. комментарияҳои шуморо мехонем камтар ва ба саволот ҷавоб мегардонем. кадом нафарҳое ки мехоҳем границаи Қазоқистон сафар кунем, мараван номерошон меброяд, бо нархи арзон граница мебаранд. батя нависондай, гап нест ака зинда бошӣ. барои ҷавобот дар саволам ҷавоб гирифтам. худованд нигаҳбонат боша ака. сарбаланди хонавобод бошем. касое ки шумо ба саволтон ҷавоб намегирем, бародарони азиз, шуморо ҳамин чиза дуруст бифаҳмед. мо дар як видео якбора наметонем ки ҳамаи комментарияҳоро бихонем. як нафари дигар нависондай: салому алайкум акаи Сорбон. зиндаву сарбаланд бошед. ташаккур барои хизматҳоят. як суол дорам, дар Тоҷикистон патент супорида мешавад? рафтаи Россия гиришад. агар шава супорида дар куҷо мешавад? як маълумот медодем. ташаккур. саломат бошем бародари азиз. маркази муҳоҷиратие ки вуҷуд дорад, шумо метавонед ки дар инҷа рафта ҳуҷҷат бисупорен ва дар Федератсияи Русия вақте ки қарор мегирен, регистратсиятона ки тайёр кардену дастрас карден, баъд патенти тайёрам гирифта метавонед. Дилшод Одинаев нависондаед: акаи Сорбоншо, илтимос масъалаи тонировкада гап зан. меган бепул мешавад дар Тоҷикистон. мо дар ҳамин масъала чанд бор гуфтем, видео мекунем, вале мутаассифона аз ёд монбар омадаед. насиб карда боша дар ҳамин масъала пагаҳ видео мекунем, ҳамаша мефаҳмонем. интизор бошем бародари азиз. таҳир нависондаед: Сорбон ассалому алайкум. ҳисор буд кардай? пешакӣ раҳмат. дар бораи ба анҷом расидани призов дар назар дошта бошем. бале бародари азиз, ғайр аз вилояти Суғд бигем ки ҳозир тамоми ҷо аллакай нақшара иҷро кард. як нафари дигар нависондае ки шери нар оиди ҳамон нафароне ки тоҷикан мардуми худмона фреб мекунанд, наметиҳанд маблағҳошона кида муроҷиат намоянд. мегуфтем ба мақомотҳои махсуси дахлдор шумо метавонед ки рафта ариза бинависонед ва муроҷиат бикунед, кори шуморо ҳал мекунанд. як нафари дигар нависондай: акаҷон, ман тамоман документ кардагӣ нестам. Тоҷикистон бирам айбусан омада метавонам ё ки не? вақте ки шумо умуман документ надорем, бародари азиз, аз Россия баромаданда вероятности калонае ки шуморо запрет бикунанд, чунки номи шумо дар чорни спискат мебошад. Баҳодур нависондай: салом акаи Сорбон. нақшаи даъват ба хизмат чӣ қадар иҷро шид? то имрӯз мо дина видео карда будем дар ҳамин масъала, гуфтем ки нақшаи даъваткунӣ ба хизмат дар сартосари кишвар аллакай 96% иҷро шудагиаст. информатсияҳои нав кишид бо худо хоҳад пешкаши шумо мегардонем. барномаро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.